Салом, бинандагони азиз. Барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодӣ аст, ки мустақим аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага тақдими шумо мешавад. Имрӯз 6 май аст ва дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем: бедодгарии табиат дар Тоҷикистон, сел сабаби ҳалокати се нафар шуда, ба даҳҳо хонаву замин дар гӯшаҳои кишвар зарар расондааст. Дардисару мушкилоти муҳоҷирони тоҷик дар Русия бештар мешавад. Чанд шаҳру вилояти дигар ҳам таксирониро барои муҳоҷирон манъ карданд. Ин аҳоли ФМС очрат ҷангу ҷанҷол тамошош кун. Ва мақомоти Исроил аз фаластиниён хостааст, хонаҳояшонро тарк намуда, бахше аз Рафаҳро холӣ кунанд. Бедодгарии табиат дар чандин шаҳру минтақаи Тоҷикистон аз дирӯз то имрӯз идома дорад. Бино ба иттилои расмӣ, дар пайи борону сел се нафар, аз ҷумла як зани 20сола, дар сӯхт фавтидааст. Дар аксу наворҳои зиёде дида мешавад, ки занону кӯдаконро аз зери обу лой берун меоранд. Ҳамкорони мо ҳам аз чанд маҳалли аз сел осебдида дидан кардаву аз ҳоли сокинон пурсон шуданд. Боронгариҳои шадид ба чандин деҳаи ноҳияи Варзоб дар канори Душанбе хисорот ворид кардааст. Инҷо сокинони деҳаи Гулбоғи ҷамоат Чорбоғ аз даҳшат ва паёмадҳои сел шикоят доранд. Дина саҳар соати 6-и саҳар омадам, қакадем кӯдакомона, ами дастошон гирифтем, паридем, ай хона биромадем, бехонаву бедар. Ман зани танҳоям, шавҳар надорам, сета фарзанд дар ихтиёрам. Намедонам дига куҷо, чӣ кор кунам, куҷо бирам. Ина, ҷаноби олӣ, бибинед, ина вазъияти моро бибинед, я ёрда. Ҳама чиз зарара, наметонем. Ина студент мони, саҳар натонист дарс биравад. Дигар ягон чӣ наёфтем, ғайри ҳамин либосе, ки ба баданмон биромадем, рафтем. Дигар ягон чӣ намонд дар хонамон. Хонаҳоя чапа кард. Ҳаминҷа як ҷои ободтар баранд. Иҷа мо ҳар сол обод кунем, калет кунам, обод кунем, калет кунам. Масалан, мо куҷо мерем қати фарзандомон? Сел дар ин деҳа соати субҳи 5 май даромад, чандин хонаро комилан вайрон кард. То ҳозира ягон чӣ нашуда, ягон чӣ нашуда. Адирда ховем. Дар адир чанд қа хо мери? Дар хинаки бачам, дар борон чанд қа хо мери? Не, ман не, шумо чанд қадар хо мери, бачаҷон? Не, худат гап зан. Ин занак ҳомиладоре, ҳамин шавзоя ман куҷо мебарем? Аз 62 хонаи ин деҳа беш аз 30 хонаи он зарар дидааст. Раиси маҳалла аз бетаваҷҷӯҳии мақомот ва сари вақт нарасидани ёриҳо ба мардуми ниёзманд шикоят дорад. Хали чиёша, кӯмакоша гӯй, ягон чи чакан наштага, ягон чи. Ҳаме чи, чи мақсад кӯмаке ки мешавад, ами ҳамсоя, ки хоношон ки соза, ҳамо авқот мекунанд, ами халқ метиҳанд. Ҳамо ки агар ки натиҳанд, ҳеҷ чишон нест ами халқ. Масъулони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯянд, аз лаҳзаҳои аввалини ҳодиса инҷоянд ва ба мардум ёриҳои лозимро мерасонанд. Айни ҳол дар худи ҳудуди ҷамоати Лучоб, деҳаи Меҳробод, ситоди бартарафкунӣ таъсис дода шудага аз ҷониби Комиссияи ҳолатҳои фавқулода, дар рӯзҳои наздик бартараф кардааст. Сел ҳамчунин ба ҷамоати ҳаммарзи Лучоби ин ноҳия низ хисорот расонидааст. Як пули мошингузари муҳимро валангор кардааст. Роҳи панҷшаш деҳаи ин ҷамоатро ба самти Душанбе ҳоло баста аст. Борону обхезиҳои 2 рӯзи ахир дар вилояти Суғд, Хатлон, Бадахшон ва ноҳияҳои атрофи Душанбе хисороти зиёде ворид кард. Рӯ меорем ба Русия. Манъу маҳдудиятҳо дар кору зиндагии муҳоҷирони тоҷик дар ин кишвар идома дорад. Ахиран дар вилояти Курск ҳам муҳоҷиронро аз ҳаққи таксиронӣ маҳрум карданд. Губернатори вилоят гуфтааст, 82 дарсади мардум хостаанд муҳоҷирон ронандаи таксӣ набошанд. Дар Новосибирск ҳам кори муҳоҷирон дар таксӣ ва бархе аз мағозаҳо манъ шуд. Дарёфти патенту санадҳои зарурӣ ҳам акнун барои муҳоҷирон сахттарин кор аст. Бархе мегӯянд, дигар роҳе ба ҷуз тарки ин кишвар надоранд. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Ин аҳоли ФМС очрат ҷангу ҷанҷол тамошош кун. Ина ирӯз 3 май, чорум бор омаисам, патент намегирем ё не, ҳоли вопрос. Бар зами ин ҳама дарди сар, дар бештар аз 10 минтақаи Русия таксиронӣ барои муҳоҷиронро манъ карданд. Мақомоти шаҳру вилоятҳое, ки ин маҳдудиятро ҷорӣ карданд, мегӯянд, ҳадаф таъмини амнияти мардум аст. Чанде пеш ин хабарро фаҳмидем. Аксари таксиронҳо намедонанд, ки чӣ кор кунанд. Баъзеҳо рафтанд, бисёриҳо бар ин фикранд, ки дигар дар ин ҷо имкони кор кардан нест. Ман ҳоло корамро идома медиҳам. Дар тақдирам ҳар чӣ бошад, мебинам. Намояндагони ҷамъияти қирғизҳо дар Новосибирск мегӯяд, ки маҳдудият ба шаҳрвандони Қирғизистон рабт надорад. Патент алған Маҳдудият ба шаҳрвандони Ӯзбекистону Тоҷикистон, ки бо патент кор мекунанд, дахл дорад. Вале нозирон ҳамаро нигаҳ медоранду мегӯянд: рус нестӣ, чаро таксӣ меронӣ, ту ҳақ надорӣ. Дирӯз 2 нафарро боздошт карданд, якеро субҳ озод намуданд. Ростӣ, кор дар таксӣ хеле мушкил шудааст. Мегӯянд, хадамоти таксӣ фоизи худро баланд мебарад. Агар чунин шавад, дигар кор дар таксӣ барои мо маънӣ надорад. Ин муҳоҷири қирғиз 6 сол аст, ки дар Новосибирск таксӣ меронад. Ба гуфтаи ӯ, таваҷҷӯҳи полиси рус аз аввал ба муҳоҷирон зиёд буд, вале баъд аз ҳамлаи террористӣ дар Крокус тафтиш ва назорат сахттар шуд. Қаблан дар роҳ манъ мекарданд ва агар санадҳо дуруст мебуд, зуд ҷавоб медоданд. Ҳоло ба шӯъба мебаранд ва агар бегоҳ баранд, ронандаро то субҳи дигар ва то омадани ҳамаи кормандони шӯъба нигаҳ медоранд. Мақомоти Русия гуфтанд, ки дар бештар аз 10 шаҳру ноҳияҳои Русия, аз ҷумла дар вилояти Воронеж ва Камчатка, ба наздикӣ ҷалби муҳоҷирон ба кор дар нақлиёти ҷамъиятӣ, аз ҷумла таксиронӣ, манъ мешавад. Дар вилоятҳои Тула, Калуга, Челябинск ва Ёқутистон ва ҳатто дар Қрими ишғолшуда кори муҳоҷиронро дар соҳаи тиҷорат манъ карданд. Агар чунин идома кунад, ман эҳтимол ба Қирғизистон бармегардам. Бисёриҳо чунин фикр доранд. Аз ин ки дар кишвари бегона азобкашӣ, беҳтар аст онро тарк кунӣ. Охири соли гузашта Яндекс Такси гуфт, ки дар ин ширкат 80 ҳазор ронанда намерасад. Як сабабро коҳиши теъдоди муҳоҷирони корӣ гуфтанд. Ҳоло ба бовари коршиносон, маҳдудиятҳои нав норасоии нерӯи корӣ дар Русияро бештар мекунад. Ва 3 рӯз пештар аз ин Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар бораи аҳволи муҳоҷирони тоҷик ва муносибати бади мақомоти интизомии Русия бо муҳоҷирон суҳбат карданд. Дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии Русия рӯзи 3 май хабар дод, ки Путин дар суҳбат гуфтааст, баъзе аз нерӯҳо мехоҳанд ба таври сунъӣ масъалаи муҳоҷирони тоҷик дар Русия доман зада ба робитаҳои ду кишвар осеб расонанд. Баъди ҳамлаи террористӣ дар моҳи март ба толори консертии Крокус дар канори Москав, бадрафторӣ бо муҳоҷирони тоҷик, боздошту ихроҷи онҳо зиёд шуд ва садҳо шаҳрванди Тоҷикистонро дар фурудгоҳҳо нигаҳ дошта ба Русия роҳ надоданд. Ваз то ба ҷое расид, ки ҳукумати Тоҷикистон эътироз карда ба сафири Русия гуфт, ки муносибати дағалона бо шаҳрвандони тоҷикро бас кунанд. Ахиран Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон ҳам аз шаҳрвандон хост муваққатан ба Русия сафар накунанд. Мақомоти Исроил ба қисмате аз фаластиниёни муқими шаҳри Рафаҳ гуфтанд, ки хонаҳояшонро тарк кунанд, ки инро омодагии Исроил ба ҳамла ба ин шаҳр медонанд. Дар ин шаҳри ҳаммарз бо Миср бештар аз 1 миллион фаластинии беҷошуда панаҳ бурдаанд. Мақомоти кишварҳои ғарбӣ ва созмонҳои имдодӣ аз ҳукумати Исроил хоста буданд, ки аз ҳамла ба Рафаҳ худдорӣ кунад. Исроил мегӯяд, ҳадафаш маҳви созмони тундрави Ҳамос аст. Шаҳлои Гулхоҷа гузориш медиҳад. Нисфи рӯзи душанбе 6 май баъди нашри гузоришҳо дар бораи ҳамлаи артиши Исроил ба минтақаи Ғаза, таркишҳои пайҳам дар шарқи шаҳри Рафоҳ ба қайд гирифта шуданд. Телевизиони Алақсо, ки ба созмони Ҳамос марбут мебошад, гузориш медиҳад, ки чанде пеш аз оташборон артиши Исроил ба сокинони маҳалҳои гирду атроф дастур дода буд, ки аз минтақа берун шаванд. Гуфта мешавад, Исроил ба воситаи паҳн намудани варақаҳо, паёмҳо ва суҳбатҳои телефонӣ аз фаластиниҳо хоҳиш карда буд ба минтақаи амн, ки дар 20 километрӣ қарор дорад, интиқол ёбанд. Низои ахири Исроилу Ҳамос, ки дар Амрико ва Иттиҳоди Аврупо созмони террористӣ арзёбӣ мешавад, 7 октябри соли гузашта оғоз ёфт. Силоҳбадастони Ҳамос дар як ҳамлаи ғофилгирона беш аз 1200 исроилиро ба қатл расониданд. Дар ин амалиёт тибқи гузоришҳои исроилӣ 252 нафар гаравгон гирифта шуд. Дар амалиёти низомии Исроил дар минтақаи Ғаза, ки пас аз он шурӯъ шуд, Тибқи иттилои Вазорати беҳдошти Ҳамос, беш аз 34600 нафар кушта шуда, 77000 нафари дигар ҷароҳат бардоштааст. Танҳо дар 24 соати ахир дар Ғаза 29 фаластинӣ ба қатл расид. Рӯзи 6 май дар суҳбат бо хабарнигори Рейтерс сокини Рафо Рим Қишта гуфт, яке аз фавтидаҳо тифли шашмоҳа Ҳани Қишта аст. Ин тифл дар давраи ҷанг таваллуд шуд ва ба қатл расид. Ибтидо 23 октябр модар, падар, хола ва ҷиянаш кушта шуданд. Холаву амакам ӯро тарбият мекарданд. Дирӯз онҳо низ ба ҳалокат расиданд. Ба қавли ҳамсӯҳбатҳои Рейтерс, ҳамин тавр тамоми аъзои ин оила аз байн рафтанду касе намондааст. Ахбори Озодиро идома медиҳем. Дар пойтахти Украина, ки 2 сол боз шоҳиди ҳамлаи бераҳмонаи Русия аст, гурӯҳе аз тоҷикон аз қаҳрамонии як зодаи Тоҷикистон ёд кардаанд, ки 81 соли пеш барои дифоъ аз хоки ин кишвар кушта шудааст. Аз поёни ҷанг бар зидди олмони фашистӣ, ки садҳо ҳазор тоҷикистонӣ дар он ширкат доштанд, имсол 79 сол гузашт. Тоҷикистониёни муқими Киев ба зиёрати гури Саидқул Турдиев, қаҳрамони олии Иттиҳоди Шӯравӣ, рафтанд. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ дар ин бора гузориш таҳия кардааст. Дуо дар ҳаққи тоҷике, ки барои озодии Киев дар Украина кушта шудааст. 81 соли пеш дар соли 1943 Саидқул Турдиев фармондеҳи воҳиди низомии артиши Шӯравӣ дар ҷанги зидди олмони фашистӣ буд. Пас аз марг ба ӯ барои саҳмаш дар рондани фашистон аз Киев унвони қаҳрамони Шӯравӣ доданд. Ӯро дар оромгоҳи Байковияи Киев ба хок супурданд. Саидқул Турдиев то ҷанг дар Тоҷикистони Шӯравӣ мансабдор буд. Рӯзи 3 май тоҷикони муқими Киев ба ин оромгоҳ рафтанд. Мо кӯшиш мекунем байни ҳамватанон ин гуна корҳоро барем, онҳо донанд дар бораи қаҳрамониҳои намояндагони миллати худ, намояндагони ҷумҳурии худ. Ин барои мо бисёр муҳим аст. Мо ба ҳамин хотир дар ин ҷамъомад аксаран ҳамватанони муқими Украинаро даъват кардагӣ будем ва дар он ҷо онҳо баъзешон иқрор шуданд, ки дар ин оромгоҳ бори аввал буданд, намедонистанд, ки ҳамватанашон дар ин ҷо қаҳрамонӣ карда ва ба хок супурда шудааст. 8 ва 9 майро дар аксар кишварҳои дунё ҳамчун пирӯзӣ ба олмони фашистӣ ҷашн мегиранд. Гумон мерафт, дигар чунин ҷанге дар Аврупо такрор нахоҳад шуд. Вале соли дуюм аст, ки ин рӯзро дар Украина зери мушакборони Русия таҷлил мекунанд. Ҳуҷуми бедалели Русия ба Украина таҷлили ин ҷашн ва аҳамияти онро зери соя бурдааст. Путин а Гитлер ягон чӣ надорад, ягон фарқ надорад. Бовар кунед, Гитлер славяноро чун миллат, чун халқ ҳисоб намекард. Гитлер славяноро, Россия украинсоро чун халқ ҳисоб наменамояд. Воқеа шудагӣ аст, ки ин корҳоро фашистҳо кардагӣ набуданд. Вақте ки мо мурдаҳоро ёфтем, одаморо дар гаражҳо маҳкам кардагианд. Температура минус 15 градус буд, одамо дар гаражҳо мурдагианд. Дастҳои одаморо бо сим бастагӣ, қапот тир задагианд. Ин як аломати фашистӣ. Ҷанги дуюми ҷаҳон соли 1939 оғоз шуд ва соли 1945 бо шикасти олмони фашистӣ ба поён расид. Дар ин ҷанг аз аҳолии 1 миллионаи Тоҷикистон ҳудуди 300 ҳазор, яъне аз 3 як нафар ширкат кард. Ҳудуди 100 ҳазор тоҷикистонӣ дар ин ҷанг кушта шудааст. Ва як хабар. Куантик Бишимбоев, вазири пешини иқтисоди Қазоқистон, ки дар куштори ҳамсараш муттаҳам мешавад, 6 май сухани охирини худро ироа кард. Вазири пешини иқтисоди миллии Қазоқистон охири соли гузашта бо гумони қатли ҳамсараш боздошт шуда буд. Ба Бишимбоев то 20 соли зиндон ё ҳабси абад таҳдид мекунад. Дар ҳамин ҷо барнома ба поён мерасад. Ташаккур, ки то ин лаҳза бо мо будед. Хабару видеоҳои бештарро метавонед дар вебсайти мо ozodi.org дастрас кунед. Инчунин ба саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Тикток ва Одноклассники ворид шавед. Агар шумо ҳам хабаре доред, метавонед ба мо бинависед. Таҳқиқ мекунем, агар дуруст буд, ҳатман нашр мешавад. Телефонҳои моро дар вебсайт ва саҳфаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ доред. Худо нигаҳдоратон.